ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилооти ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешниҳодҳои наву ҷаҳонии худ барои ҳаллу фасли мушкилоти марбут ба об, вазъи экологӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар масъалаҳои марбут ба онҳо на танҳо дар дохил, балки дар минтақа ва ҷаҳон талошҳои зиёд ба харҷ медиҳад. 21 декабри соли 2016 дар маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо иттифоқи оро қатномаи нави созмони мазкур дар бораи эълон намудани 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки аз ташаббуси навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, қабул карда шуд. дар партави ин ташаббуси башардӯстонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи марти соли равон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни байналмилалии Наврӯз ва рӯзи ҷаҳонии об раванди татбиқи ташаббуси нави глобалии Тоҷикистон 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 расман оғоз мегардад. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ дар қатори масъалаҳои муҳими дохилию хориҷӣ ба ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар масъалаи обу иқлим низ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардид. ба таъкиди пешвои миллат соли 2018 дар айёми таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва рӯзи ҷаҳонии об 22 март раванди татбиқи ташаббуси нави Тоҷикистон 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 расман оғоз мегардад. ба хотири дарсади бисёр ҳам баланд оғоз кардани ҳамин 10 сола ки дар ҳақиқат як ташаббуси бисёр ҳам неку созанда ва башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. бо ибтикори президенти муҳтарами кишвар ва даъвати раиси маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар Ню-Йорк дар бонгоҳи Созмони Милали Муттаҳид як чорабинии бисёр ҳам фарохе баргузор мегардад бо даъвати кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид, созмонҳои байналмилалӣ ки дар доираи ин ҷаласа роҳҳои татбиқи 10-солаи байналмилалии амал мавриди баррасии ҷонибҳо қарор дода мешавад. ва мо умедвори он ҳастем ки албатта дар доираи ин чорабинӣ ва дигар чорабиниҳое ки ҳам аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам аз ҷониби дигар ниҳодҳои байналмилалӣ сурат мегиранд, дар соли аввали 10 сола як нақшаи кори бисёр ҳам хубе таҳия карда мешавад ки қадамҳои минбаъдро ҷиҳати муваффақона амалӣ намудани ҳадафҳо ва вазифаҳои 10 сола барои 10 соли оянда муайян мекунад. باید ذکر کنم که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان نقشه چورابینی برای تطبیق 10 ساله در تاجیکستان علاقه قبول گردیده است و طبق نقشه چورابینی های مذکور و در هماهنگی با سازمان ملل متحد قرار است که 20-21 ایون سال جاری در شهر دوشنبه کنفرانس بین المللی سطحی بلند اوید به تطبیق 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد اصول برای سالهای 2018-2028 برگزار شود و این چیز ضمن ارائه پیام از جانب محترم پشوی ملت نیز ابراز کرده شد. چنین قدرشناسی و پشتیبانی گواهی آن است که برای رسیدن به این هدفها و حل مسائل وابسته به آب کشور ما در عرصه بین المللی و منطقوی چندین تشبس‌های سازنده را پیشنهاد کرده است. جانب تاجیکستان درک میکند که تطبیق پیگیرانه دیپلماتیای همکاری در ساحه آب وسیله واقعی حل مشکلات در این سمت است و در 10 ساله آینده نیز اجرای این نقشه پیشبر را ادامه خواهد داد. محض به همین خاطر جناب عالی پیشنهاد کردند که جهتی تقویت بخشیدن دستاوردهایی که در 10 ساله قبلی به دست آمده بودند و مساعدت کردن برای گذاشتن یک زمینه واقعی جهت مساعدت برای عملی گشتن هدف‌های رشد استوار در قسمت آب یک 10 ساله نو پیشنهاد کرده میشود تحت عنوان آب برای رشد استوار و خوشبختانه البته این چیز از جانب جامعه جهانی دستگیری یافت و یکی از هدف‌های اساسی 10 ساله نو امروز این محض متحد ساختن تلاش‌های جامعه جهانی همه جانب‌های منفعت‌دار جهتی رسیدن به هدف‌های رشد استوار در قسمت آب میباشد و همزمان اون هدف‌هایی که در سطح بین‌المللی اوید به آب، اوید به حل فصل مسائل آب مربوط به آب
мувофиқа гаштаанд. ҳоло башарият талош дорад ки барои расидан ба ҳадафҳои умумии башарӣ ҳамгироии судманду манфиатоварро созмон диҳад. чунин ҳамгироӣ бидуни шинохти асл ва воқеияти масъалаҳои доғи ҷаҳони муосир ва сиёсатҳои ҳамоҳангшуда имконнопазир аст. бо ин мақсад созмони милали муттаҳид дар натиҷаи омӯзиши равандҳои муосир дар ҷомеаи байналмилалӣ ва самтҳои афзалиятнок барои ояндаи миёнамуҳлат ва дарозмуҳлат санадҳои махсусеро оид ба ҳадафҳои рушди ҳазорсола қабул намуд. яке аз вазифаҳои асосие ки дар назди 10 сола гузошта шудааст ин таҳия кардани як платформа барои муколамаҳои сиёсӣ ҷиҳати баррасии масъалаҳои марбут ба об. яъне ки дар сатҳи байналмилал имрӯз ягон платформаи ягона ва мукаммале нест ки дар онҷо дар сатҳи сиёсӣ масъалаҳои марбут ба об баррасӣ карда шавад ва интизор меравад ки шаҳри душанбе тоҷикистон маркази ҳамин ҳамоишҳои байналмилалӣ барои муколамаҳои сиёсӣ гардад ва вобаста ба ин интизор меравад ки ҳар ду сол дар тоҷикистон дар шаҳри душанбе чунин ҳамоишҳои сатҳи баланд ҷиҳати баррасии масъалаҳои марбут ба об ва аз ҷумла ҳадаф ва вазифаҳои 10 сола баргузор мегарданд. ташаббусҳои байналмилалии кишвари мо ки бо талошҳои башардӯстона ва пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба даст омадаанд, умеду орзуҳои ҳама мардуми ҷаҳон ва ҳар як сокини сайёраро барои ояндаи шоистаю бехатар фаро гирифтааст. амал намудан аз рӯи тавсияи мутахассис дар вақти кишт ва парвариши зироати кишоварзӣ асоси серҳосилӣ ва замина дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифат. инак муҳлати яхобмонӣ дар боғу тогзор фаро расид. олимони соҳа иброз медоранд ки дар сурати яхоб модани майдони боғо дар ҳамин давра яъне дар моҳи январ боиси серҳосилӣ мегардад ва аз тарафи дигар сифати мева таъмин шуда ғизонокии он бештар мешавад. таваҷҷӯҳ намоед ба маслиҳати мутахассис. солҳои охир тағйирёбии иқлим дар тамоми кураи замин таъсири худро расонда истодааст. аз он ҷумла имсол мо шоҳиди он гардидем ки тағйирёбии иқлим яъне ба ҷумҳурии тоҷикистон низ таъсири худро расонда истодааст ва ин боиси он мегардад ки он кишти зироатҳое ки мо дар заминҳои лалмӣ мегузаронем ба онҳо эҳтимолияти таъсир расондан ҳаст. хуб мувофиқи он маълумоте ки мо ба даст дорем имрӯз бояд ки аз рӯи маълумотҳо бояд дар майдони зиёда аз 249 000 гектар кишти зироатҳои ғалладонагӣ дар заминҳои гузаронда шавад ки аз ин 149 000 гектари он дар заминҳои лалмӣ мебошад. мувофиқи он маълумоте ки мо ба даст дорем барои таъмин намудани нашу намои хуби зироатҳои ғалладонагӣ дар заминҳои лалмӣ бояд ки ҳатман намии замин бояд ки 55-60% ташкил диҳад. аммо аз рӯи он маълумотҳое ки мо ба даст дорем ва шоҳиди он ҳам гардидем, яъне имрӯз намӣ дар аксарияти ноҳияҳо пурра таъмин нест. дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳӣ бошад, яъне дар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб, асосан ноҳияҳои Шӯробод, Муъминобод, Балҷувон, Ховалинг ва як қисми ноҳияҳои шаҳри Кӯлоб ки кишти зироатҳои ғалладонагӣ гузаронда шуданд ва қариб ки майдони зиёда аз 20 000 гектарро ташкил медиҳанд. дар ин заминҳо пурра онҳо бо намӣ таъмин ҳастанд ва наши намои онҳо яъне ки хуб низ ба роҳ монда шудааст. мувофиқи он маълумотое ки мо аз вилояти шаҳр ноҳиё ба даст меорем, нашу намои зиёда аз 55-60 000 гектар замин дар ноҳияҳои ки кӯҳӣ ва наздиккӯҳӣ хуб нашу намо дорад ва дар заминҳое ки 100 000 гектар зироатҳои ғалладонагӣ дар заминҳои обӣ киш карда шудааст, дар онҳо намӣ хуб аст, нашу намо беҳтар аст ва ҳатто дар баъзе ноҳияҳо ба додани озуқаи якум низ шурӯъ намудаанд. ва мо мутахассисон тавсия метиҳем ки дар он қисми заминҳое ки намӣ камтар ҳаст, бояд ки аз чорабиниҳои агротехникие ки лозим ҳастанд барои нашу намои ғалладонагӣ бояд ки ба онҳо ҳатман диққат додани мо зарур аст. гуфтан
ҷоиз аст ки пеш аз ҳама бояд ки баъд аз баромадан ва намӣ таъмин гардидан ҳатман озуқаро бештар ва аз он меъёре ки ҳаст бояд ки беҳтару бештар мо тием ки он ҳосили ба нақша гирифтаро ба даст орем ва дар заминҳои обӣ бошад аз рӯи меъёр чӣ ки тавсия пешниҳод мешаванд мувофиқи он бояд ки мо нуриҳои минералиро бештар хубтар истифода барем ки он ҳосили дилхоҳро ба даст орем ҳамзамон мо тавсия метиҳем ки дар қисми зиёди минтақаҳое ки кишт яъне ки бунёди дарахзор боғу тогзор бунёд карда шудааст барои намиро дар он ҷо нигоҳ доштан низ бояд ки мо бештар аз додани об ғизо ва оби захиравие ки лозим аст мо бояд ки онҳоро таъмин намоем аз рӯи он маълумотое ки имрӯз мо ба даст овардем аллакай дар ноҳияҳои қисми ҷанубӣ дар ноҳияи носири хисрав шаҳри туз қабодиён дӯстӣ аллакай ба додани об ба он дарахзор яъне ки ба он боғоте ки бунёд карда шудааст ба онҳо дода истоданд аз рӯи он мушоҳидаҳое ки мо дида истодем аллакай барои он ки дар ин минтақаҳо боз доштани нашу намои дарахтони мевадиҳанда боз дошта шавад ҳатман аз додани оби захиравӣ яъне ки яхоб лозим аст чунки ин аз гулкунӣ боз медорад ва нашу намои дарахтонро яъне ки нигоҳ медорад ки онҳо барвақттар аз муҳлат гул накунанд барои ҳамин бори дигар ба тамоми деҳқонон ба тамоми шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки аз имкониятҳои худ васеъ истифода бурда ҳатман обдиҳиро дар яъне яхобмониро бештар кунанд дар он қисми заминҳое ки кишти зироатҳои ғалатдонагӣ гузаронида шудааст ҳатман яъне ки нуридиҳӣ ва обмониро бештар ба роҳ монанд ва дар боғот бошад барои тавсия дода мешавад ки барои яъне ки нашу намо наёфтани боз доштани аз гулкунӣ ҳатман яъне ки аз насосҳои обкашӣ пурра яъне кор карда истоданд истифода бурда истоданд ва лозим аст ки обдиҳиро ҳатман нигоҳ накарда ба ягон мушкилӣ обро диҳанд ки инро мо боз дорем ва ба чунин ҳолат мо метавонем ки он ҳосиле ки ба мо лозим аст онро ба даст биёрем ва ҳатман риояи агротехникаи парвариш дар ин замина лозим аст ва инчунин мо тавсия медиҳем ки дар он қисми заминҳои лалмие ки баъди он миқдори ниҳолҳое ки аз 2.5 то 2.6 миллион бехи бояд ки пурра таъмин нагардад дар давраи фасли баҳор мо метавонем ки бо тарзи шинондани кишти алоҳида гузаронем ва имконият мешавад ки яъне ки дар он қисми заминҳое ки хуб нашу намо ё ки ғалла набаромадааст онро дар оянда таъмин намоем ва бо воситаи додани ғизо мо он ҳосили дилхоҳе ки ҳаст дар ин заминҳои лалмӣ пурра ба даст оварданамон мумкин аст. тавре аз тавсияи мутахассис маълум гардид яхобмонии майдони боғот дар ҳамин давра ба со мувофиқ буда дар оянда дарахтонро аз ҳар гуна касалиҳо эмин нигоҳ медорад. бо ин мақсад имрӯз боғпарварони ҷамоати деҳоти зайнабободи ноҳияи рӯдакӣ яхобмониро оғоз намуданд. гузориши бобокалон аминзода. аҳли заҳмати ноҳияи рӯдакӣ ҷиҳати иҷрои пурраву саривақтии барномаи қабулнамудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла масъалаи зиёд намудани майдони боғу тогзор, баланд бардоштани маданияти истифодаи замин ва роёндани ҳосили баланд бо тавсияи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ амал мекунанд. ба гуфтаи мутахассисони соҳаи боғу тоғпаравии мамлакат, фасли тирамоҳ ва зимистон барои бунёди боғ ва шинондани ниҳолҳои мевадиҳанда ва ороишои ҳамешасабз мусоид мебошад. аз сабаби зимистони имсола хушк омадан боғпарварони ҷамоати деҳоти зайнабободи ноҳияи рӯдакӣ бо тавсияи мутахассисон яхобмониро ба манфиати кор медонанд. айни ҳол дар ҳудуди ҷамоати деҳоти зайнабобод 56 гектар боғу тогзорҳо мавҷуд аст.
موافقی توصیه متخصصان سوهای کشاورزی بنابر سبب آن که امسال فصل زمستان خشکی آمد توصیه دادن که باغ‌ها رو یخابمانی نماییم. ما حالا یخابمانی رو شروع نمودیم و در تمام باغ‌ها آب میمونیم چون که این به نهایت فایده کلان دارد. یکم اما حشرات‌های کرمایی که هستن و یا مثل میمورند، دویم که زمین که شبانه یخ میبندد این همون سبزی نالها رو بعد یک چند روز مثل قفا میزناند. کوشش می که باز این باغات رو زیاد نماییم چون که یکی از سمت‌های اساسی مردم اهالی جماعت این برابر دیگر از سمت‌های سبزوارکاری و کارتوشکا باز باغداری میباشد و در تل و تپه ها نیت داریم که امسال 2 گکتار باغ بنیاد نماییم. گفته می شود از جانب متخصصان سویه کشاورزی برای طرز درست شناندن نهال و نگهبانی آن دستورهای زیاد آماده شده است که شهروندان به واسطه می توانند از آن استفاده نمایند. شناندن نهال وابسته به اقلیم ناحیه‌ها، للمه و یا آبی بودن زمین‌ها و وضع آب و هوا باید صورت گیرد. متخصصان توصیه می‌دهند که از سبب فصل زمستان امسال خوش آمدن باغپروران را ضرور است که یخ آمانی را بیشتر برهمانند. رعایت قاعده مخصوص نهالشناسی و نگهبانی آن و از روی توصیه متخصصان عمل نمودن امکان می‌دهد که نهال‌های درختان شناخته شده خوب نشو نما یابد و این عامل در باز هم زیاد گردیدن حاصلناکی زمینه فراهم می‌آورد. باباکان لامینزاده، بهادر قربان، اخبار. ادامه اخبار. در زمان صاحب استقلالی مملکت بر رشد هنرهای ملی توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. در پیام نوبتی خود به مجلس عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سال 2018 را سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان نمودند. در شهر وحدت با جانبداری از اقدامهای فرهنگ دوستانه پیشوای ملت نمایش هنرهای مردمی گذرانده شد. در این شهر که هنرمندان مردمی زیاد دارد من بعد تشکیل چنین نمایشگاه‌ها در نظر داشته شده است. سمندر اسکندرزاده موضوع را پیگیری نموده است. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر وحدت در پرتو پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مقصد جلب هنرمندان و رشد سیاحی نمایش هنرهای ملی تحت عنوان هنرمندان را دایر نمود. در چورابینی زیاده از 80 نمونه هنرهای مردمی، بیشتر از 400 هنرمند و 64 صاحبکاری که با سیاحی علاقه‌مندی دارند اشتراک و هنر دستانی خویش را منظور بینندگان گردانیدند. لباس ملی در فرهنگ هر یک ملت رکنی مهمی معرف کننده تمدن پرغناوت محسوب می‌یابد. این است که در زمان گسترش و ترقیات کلی برای استواری فرهنگ اصیل خاصه رعایت اصولهای خاص اجدادی نقش زنان و دختران بزرگ است. در این روز هنرمندان محصول ایجاد و دسترنج خویش را به نمایش گذاشتند. دقت اشتراکداران را هنرهای مردمی از قبیل اطلس و ادرس، گلدوزی و زردوزی و محصول دستی چوبتراشان جلب نمود. گلدوزی و زردوزی از جمله هنرهای زیبای تاجیکی است که از عهد باستان تا به امروز رسیده است. نقش و نگارهای تصویر شده همچون تجسم کننده زیبایی اصالت رویش و پیوند نسل‌ها را به وجود می‌آورد. به اندیشه هنرمندان و کسب آموزان هر قدر رنگ‌ها و گل و آرایشات زیاد و زیبا باشند، همون قدر ارزش محصولات آماده شده بالا می‌رود. امروزها جوان دختران و بانوان برای آموزش هنرهای مردمی بیشتر مراغ ظاهر نموده‌اند. هنرهای مردمی ما از جهت گلدوزی، قراقدوزی، زردوزی و زرددیواری در تمام مملکت‌های عالم نفوذ خود را پیدا نمودند. با شرافت استقلالیت دولتی و تشبث به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان هنرهای ملی احیا گردیده برای آموزش و از خود کردن کسب تمامی شرایط و امکانیت‌ها فراهم آورده شده است. به معرض گذاشتن هنرهای مردمی از تاریخ و فرهنگ قدیمی خلق تمدن آفر تاجیک گواهی میداد. مسئولین شهر وحدت تصمیم گرفتند که جهت باز هم جانب نمودن فعالیت کسب آموزان و احیای هنرهای مردمی نقشه‌های زیاد را عملی نمایند. در شهر وحدت امروزها برای آموزش کسب دوزندگی، قالین‌بافی دستی، سوزنی دوزی شرایط و امکانیت‌های مساعد مهیا کرده شده است. این امکانیت مناسب است که زنان و دختران شهر وحدت به خرج زیادتی به آموزش هنرهای مردمی فرا گرفته شده صاحب کسب گردانیده شوند و به این وسیله سطح زندگی ساکنان نیز بلند گردد. دختران محلی از آن می‌ندارند که برایشان چنین امکانیت‌های فراخ در سمت هنر آموزی مهیا کرده شده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن ارائه پیام ابراز داشتند که با مقصد هوسمندگردانی اهالی جهت استحصال مال‌های نیازی مردم در خانه و رشد
ҳунарҳои мардумӣ аз 1 январи соли 2018 фурӯши чунин молу мавод аз пардохти ҳамаи намудҳои андоз озод карда шаванд ва дар ин раванд ҳукумати мамлакатро зарур аст ки барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ба соҳибкорон ва ҳунармандон ҷудо намудани қарзҳои имтиёзнокро тавассути фонди дастгирии соҳибкорӣ васеъ ба роҳ монад. Президенти мамлакат соли 2018-ро дар паём соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд, ки басо рамзист. Зеро мамлакати мо дорои захираҳои бои табиӣ ва чашмаҳои шифобахш мебошад. Барои ноил шудан ба чунин ҳадафҳо мо бояд ифтихори миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ дошта бошем. дар он вақт мо метавонем миллати тоҷикро ба яке аз миллатҳои воломақом бирасонем. ҳамчунин имрӯз дар толори қасри фарҳанги шаҳр бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва ҳунармандону соҳибкорон ҳамоиш баргузор карда шуд. дар рафти баргузории ҳамоиш қайд гардид ки маҳз бо шарофати истиқлолияти комили давлатӣ волидайн фарзандони худро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия менамоянд, зеро ояндаи тоҷикистони соҳиб истиқлол аз ҷавонони саодатманд вобаста аст. дар ин росто ҳифзи манфиатҳои миллӣ, сулҳу субот ва оромии ҷомеа аз ҳар як фарди тоҷик тақозо мекунад ки зиракии сиёсиро аз даст надода дар ободии тоҷикистони соҳиб истиқлол саҳмгузор бошанд. гиромидошти расму оин ва анъанаҳои ҳар як миллату халқият пеш аз ҳама бо муаррифии рукнҳои тамаддуни пурғанова тақвият меёбад. дар ин замина соҳибкорони ҷумҳурии тоҷикистонро низ зарур аст ки барои саҳм гузоштан дар рушду нумӯи фарҳанги миллӣ бунёди коргоҳҳои дузандагии либосҳои тоҷикиро ба роҳ монанд, зеро сару либоси миллӣ метавонад дар ташаккули арзишҳои ахлоқиву маънавии ҷомеа нақши калидӣ дошта бошад ва ба ин васила насли ҷавон аз харидорӣ намудани либосҳои синтетикии зараровар даст кашида ба азбар намудани сару либоси миллӣ рӯ меоранд ки ин натиҷаи хуберо дар пай дорад. пас аз оне ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат тасмим гирифтанд ки барои рушди ҳунарҳои мардумӣ қадамҳои устувор гузоранд. дар чорабинии имрӯза чеварони шаҳр намудҳои гуногуни сару либоси миллиро пешниҳоди ҳозирин гардониданд. ҳадафи асосии роҳандозии чунин тадбирҳо беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулот, рушди иқтисодиёт ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ба ҳисоб меравад. ҳамчунин дар ин ҳамоиш бо иштироки ҳунармандони мамлакат барномаи рангини ҳунарӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд якчанд хабару гузорише ки ҳамкоронамон то ин лаҳза баҳри шумо омода намуданд. саломат бошед ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед.